салом бинандаи ютуб-канали ҷавонони Тоҷикистон. Нашри дуюми рубрикаи сирри ногуфтаро пешкашатон мегардонем. Ин навбат мо бароятон ҳодиса ва сирри ҷолиберо аз ҳаёти Беҳрӯз Хоҷазода, қаҳрамони ҷаҳон оид ба Самбо қисса мекунем. Агар донистан мехоҳед ки он чӣ сирр аст, пас моро ҳамроҳ бошед. Беҳрӯз Хоҷазода сирри то имрӯз ногуфтаи худро ба мо чунин қисса кард. Шояд мухлисон, дӯстон ва ҳама он нафароне ки бандаро мешиносанд аз ин чиз бехабар бошанд, вале худ иқрор мешавам ки дар ҳаёт аз мошин рондан бисёр метарсам, ки ин бесабаб нест. Соли 2014 тахминан моҳои март апрел буд. Он замон донишҷӯи соли аввали донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмӯмин Раҳимов будам ва чун охири ҳафта фаро расид, роҳ сӯи хонаро пеш гирифтам. Боронҳои бо шиддати баҳорӣ чанд рӯз буд ки беист меборид. Аз чунин ҷараёнгирии номусоидии ҳаво дар деҳаамон ҳушёрӣ, ки дар ноҳияи Варзоб воқеъ аст, офати табиӣ сар зад. роҳҳои мошингарду пасткӯчаҳои деҳаамон аз обу гили офати ба вуҷуд омада чунон ифлос гардида буд, ки роҳ рафтан мушкил буд. Дар ҳамон рӯзҳои номусоидии ҳаво ҳамроҳи рафиқам Алишер бо автомобили онҳо кӯчаҳои деҳаамонро ба қавли сайругашт доштем ва маро хумори рондани нақлиёт гирифт. Чун бори аввал сари чамбараки мошин менишастам, аз аввал ҳиссиёти нохубе маро фаро гирифта буд, вале ба гуфтаи сирро бой надодаму дар тангкӯчаи газашро зер кардам. Дар роҳи пур аз лою ифлосӣ дигар мошинро дошта натавонистаму ба садама дучор гардидем. Мақоли халқии тарс балои ҷонро ҳеҷ аз хотир намебарораму то ба ҳол сари чамбарак мошина нишастаам. Шояд решаҳои тарси садама дар вуҷудам реша давонда бошанд, ки дигар ҳеҷ хумори мошинрониям намегирад. Ҳарчанд ки 2 маротиба солҳои 2016 ва 2018 дар мусобиқаи ҷоми пойтахт сазовори шоҳҷоиза гардидам, бо вуҷуди талабу дархости мухлисону журналистон, ки ҳадди аққал чанд метр шоҳҷоизаро биронам, на танҳо розӣ нагардидам, ҳатто сари чамбараки мошина нишастам, зеро тарси пирнашудаи садамаро ҳеҷ аз хотир бароварда наметавонам. Аз дигар ҳодисаҳои шавқовару ҷолиби чеҳраҳои саршиноси кишвар огаҳ шудан мехоҳед, барномаи моро аз ютуб-канали Ҷавонони Тоҷикистон пайгир бошед.